بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. мо ҳамду сано мегӯем Аллоҳи азза ва ҷалларо, созандаи ҳафт табақа замину осмонро, ва дуруд мефиристем ба пайғамбари дӯстдоштаи ӯ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам. қасам ба Аллоҳ, бародарони ман андак вақт аст ки дар даъвати мардум ҳастам. Дар ин вақт ду намуди одамонро дидам. Якум, ин онҳое ки худро одами роҳзан, яъне ҷинояткор меҳисобанд. Дар дили худро аз дигарон болотар меҳисобанд. баъзе вақтҳо рӯйшод низ инро мегӯянд. онҳо барои Аллоҳ вақт надоранд. онҳо барои динашон вақт надоранд. ӯ ба ин чизҳо вақт надорад. ба дин, ба суннатҳо, чӣ хел инро ё онро кардан, чӣ ҳаром аст, чӣ номумкин аст ва худписандие ки бо ин меояд. фахркунӣ, худписандӣ дар дил. ту ба назди бародарат барои суҳбат меоӣ, ӯ мегӯяд: э бародар, бира иҷа. камтар риш мемонад, мумкин якчанд ҳадисро дар ютуб гӯш кардааст, акнун худро шайх меҳисобад. баъд мегӯяд: ту маро ё тӣ омадаӣ? Бравосу бародар, ба ман дар кор нест, мон зиндагии худамро кунам. ва худписандӣ ба суханони Аллоҳ, мисли оне ки Аллоҳ ба вай дар кор нест. ба дуюми намуди одамон баръакси инҳоянд. бародарони мошоаллоҳ ҳастанд ки якчанд сол дар динанд. ростӣ ибораи дар дин будан ба ман писанд нест. ё ин ки одами динӣ. чӣ маъне дорад одами динӣ будан? чӣ маъне дорад дар дин будан? кӣ маълум мекунад ки шумо одами динӣ ҳастед ё не? кӣ моро вазифадор кардааст ки арз кунем ки ин одам дар дин буд ё набуд? касоне ки баҳо медиҳанд ба оне ки чӣ хел ман риши зебо дорам ё ки чӣ хел ҷомаи сафеди зебо дорам, Аллоҳу акбар, ин одамон беақл ҳастанд. яъне ин намуди одамон баръаксанд. ин бародаре аст ки мошоаллоҳ якчанд сол дар дин аст. вай дар дили худ оғоз мекунад ба бовар кардан. вай ба ин қоил мешавад ё не? қасам ба Аллоҳ, дар таги дили худ, дар кунҷи дил, дар кунҷое ки мо намегӯем, қасам ба Аллоҳ ки мо бовар мекунем ки мо арзише дорем. мо аз баландӣ ба дигарон нигоҳ карданро оғоз мекунем. мо дар таги дили худ оғоз мекунем ба бовар кардан ба оне ки ман аз дигарон як дарҷа болотар меистам. ман риши зебо дорам, ин бародар тоҷа ришашро тарошидааст. ман 10 сол аст ки намоз мехонам, ин бародар бошад ҳатто тоҳорат карда наметавонад. барои ҳамин ман беҳтар аз ӯям. ва ӯ боварӣ ҳосил мекунад, ин бошад аз вай бадтар аст. вай боварӣ ҳосил мекунад ки Аллоҳи азза ва ҷалла ба вай ниёз дорад, ки Аллоҳ ба намози вай ниёз дорад, ки ба Аллоҳ садақаи вай дар кор аст, ки Аллоҳ ба тасбеҳи вай ниёз дорад. ва ин худписандӣ аст. қасам ба Аллоҳ, ин худписандӣ аст. агар яке аз мо ҳангоми баромадан аз масҷид $50 дар қутӣ барои хайр андозад ва дар дили худ, қасам ба Аллоҳ, дар таги дили худ, дар диле ки мо намегӯем, шумо дар ҳақиқат бовар доред ки шумо ба Аллоҳ чизе пардохт кардед, ки Аллоҳ аз ман чизе қарздор шуд. барои оне ки ман тӯли 10 соли охир ибодат кардам, аз ҳамин сабаб Аллоҳи азза ва ҷалла аз ман чизе қарздор аст. хайрчӣ бародарони ман хабаре барои ҳар ду тараф дорам. Аллоҳ аз шумо чизе қарздор нест. Аллоҳ аз шумо қарздор нест. Аллоҳи поки меҳрубон ба шумо ниёз надорад. Аллоҳи поки меҳрубон ба намози шумо ниёз надорад. Аллоҳи поки меҳрубон ба рӯзаи шумо ниёз надорад. ба Аллоҳи поки меҳрубон пулҳои шумо дар кор нест. ба Аллоҳи поки меҳрубон вақти шумо лозим нест. ба Аллоҳи поки меҳрубон даъвати шумо дар кор нест. ба Аллоҳи азза ва ҷалла риши шумо лозим нест. Аллоҳи поки меҳрубон озод аст, ҳаматарафа, аз ҳама чиз. Аллоҳи поки меҳрубон ба ҳеҷ кас, ба ҳеҷ чиз ниёз надорад, балки мо ба вай ниёз дорем. фирефта нашавед. нагузоред ки шайтон ба ақидаи шумо бозӣ кунад. мисли ине ки бин ба худат, мошоаллоҳ, ту дар дин ҳастӣ, ту аз дигарон болотар шудӣ, ту ҳеҷ чизӣ. ва ту ҷинояткори худ, касе ки аз худаш Аллоҳу акбар, қасам ба Аллоҳ, ҳеҷ чизӣ. ва боз аз ин бадтар, вақте ки бародар ин ниқобро мепӯшад, аммо дар ҳақиқатан ин вай нест.
чӣ аз ин бадтар аст? қасам ба Аллоҳ, бисёре аз ҷинояткорон аз баландӣ ба мусулмонҳо назар мекунанд. мумкин вай мошини навро харидааст, ё ин ки якчанд нафар ҷавонон аз вай метарсанд аз барои тани обитоб дидааш, ва дар натиҷа вай бовар мекунад ки ӯ касе ҳаст, ё ин ки ӯ кореро анҷом доду камтар пул ба даст овард. ва ҳама ин худписандиро ба вуҷуд меорад. ва ман начаст бо дини худ ба кайф исофа кардани ману зиндагиам халал нарасон. Ман мехоҳам ки ҷое равам, чизе ки хоҳам бихарам, бо касе ки хоб равам, ба назди ман бо дини худ наё. агар Аллоҳ ин қадар бузург бошад, пас ба ман халал нарасон, маро ба ҳолам гузор. бародарони ман, ин ба шумо низ тааллуқ дорад. ҳар чӣ коре ки кардед, ҳар чизе ки гирифтед, ҳар чизе ки гуфтед, чӣ қадаре ки зиёде ки гирифтед, ин ба Аллоҳ ҳеҷ зараре намерасонад.